дар тоҷикистон бозиҳои делфӣ гузашта истода аст. Дар он ҷавонон қариб аз 10 давлати иттиҳоди давлатҳои муштаракулманофеъ бо ҳам рақобати эҷодӣ мекунанд. Ҳамагӣ 500 иштирокчӣ. Номинатсияҳои гуногун ба монанди санъати тасвирӣ, сурудҳои эстрадӣ, академӣ ва навозандагӣ. афзалшоҳ сафарзода аллакай дар чандин чорабиниҳои берун аз кишвар иштирок кардаву медалу ҷоиза ба даст овардааст. Ин дам мехоҳад боз яке аз ғолибон бошад. Дар Беларусия дар мобайни 20 давлат ҷои аввал гирифтам. Баъдан дар Русия ва Вестголос саронадаи беҳтарини сол шудам. Боз ҳам бошад дар Тоҷикистон ватани азиз ман, ки пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ шахсан худашон ин озмунро ташкил карданд. Дар ин ҷо бошад ҷои дуввумро гирифтам. ва айни ҳол бошад боз дар ин конкурс дилфизки игри кӯшиш мекунем, ки боз як ҷои намоён гирем барои номбардори ватан шавем. бахши сурудҳои эстрадӣ дар меҳмонхонаи Сирена ҷараён дорад. ин ҷо ҷавонони аз 18 то 25 сола миёни ҳам рақобат мекунанд. то ин дам дар ин бахш 8 нафар ба даври дигар роҳ хат гирифтанд. ҳамзамон дар донишкадаи санъати тасвирӣ ва дизайн бахши дигари чорабинӣ идома дорад. санъати тасвирӣ ва ҳунармандӣ. ин расмҳоро иштирокчиён дирӯз тасвир карданд. дар консерваторияи миллӣ бошад иштирокчиён дар номинатсияи сарояндаи академӣ баромад мекунанд. бозиҳои делфӣ 16-умин бор аст, ки дар давлатҳои идемӣ баргузор мешавад. дар душанбе он то 18 октябр давом хоҳад кард. эмомалӣ саидзод, Азия плюс.